Ман имрӯз мехоҳам ба шумо духти куртаи тоҷикиро нишон диҳам. Ҳозир дар YouTube канал бисёр дузандаҳо духти куртаи прямоя нишон медиҳанд. Ман яке аз намуди куртаҳои прямоя нишон медиҳам, ине ки аз қафош прямой мешавад, ай пешаш не. Барое ки қисми пешаша мо ҷинҷакдор мекунем, қисми қафош ҳамчун куртаи прямой мебиёд. Барои ин чӣ кор мекунем? Барои ин дарозии куртаро мегирем. Дарозии курта тайёраш 115 бояд бошад, ман 120 мегирам. 120 мегирам. 5 сантиметр барои буридан, барои буровардан мегирам. Ина мебаронем. Шуди ҳамча мада 24 масай. Ки ман инҷа омадам, ман хеле мешам. Боз як бори дигар аз мобайн ҷудо мекунем. Мана кушодиш 65, 66 аст ба мо бас аст. Мо аз ҳамон мобайн ҳамонро ҷудо мекунем. як қисми онро мо мегирем. ин қисми пешаш мешавад. қисми пушти куртаро чихеле ки ҳаст ҳамахеле музбура мекунем. Ман ҳозир дар пушти куртаам якта складка мемонам. Барои ҳамин аввал 3 сантиметр хат мекашем. Мана 25 сантиметр. Аз ҳамин 3 сантиметри гирифтагӣ 7 сантиметр мемонам барои гардан. Мисол 12 сантиметр барои китиф. Ман ҳамҷа фақат 1 сантиметр поён мезанам. 1 сантиметр. Пас он аз куҷо ки мо 25 гирифтем, аз ҳаминҷа ман бо аз ҳамин рах бояд ки 26-27 сантиметр монад. Мана аз ин мебояд ки ҳамин пуштаки мо рост худаш мебиёд. Мо аз ҳамин рах кушодии пуштака мегирем. Ман 38 мемонам бас 19 сантиметр. Мана ҳамина ҳанохе вақте ки хати рост мекашем ҳаминҷа. Мана хати рост. Ҳамина оварданам хеле киҷ мекунем. Як бор рӯи ман мебинам 25-26 барои ман бисёр нормал. Давомаш чӣ кор мекунем? Ина ҳамахел мебурем. Як бор дигар мефаҳмонам бо мамон шумо ҳамина ҳисоб накунем. Аз ҳаминҷа 7 сантиметр гирифтем. Баъд ина 3 сантиметр мемонию гирд мезанем. аз инҷа ба инҷа 12 сантиметр гирифтам. аз инҷо ба инҷо 25 сантиметр гирифтам, рахи рост кашидам ва абхват груди аз ман 27 сантиметр мондам. 2 сантиметр барои даст абхват грудии ман 50 мебошад. Ман инҷа барои чӣ мо складка мемонем? Барое ки пушти курта кушод истад ва тана часпида наистад. Пуштаки мо тайёр. Анакун пешака мемонем. Мо пуштака ин тараф мекунем. Ҳаминҷа 14 сантиметр мемонем мебарем.
برای کسی پیش آن اینجاش نمیرسه. همینه ما عدل از دیگر ماتریال میگیریم. من عدل نگرفتم، بسیارتر میگیرم، مثلا 15 و 20 میگیرم. اینا میبرم از ما شما نشان میدیم. بعد اینا نگیخته میشم. من بالای جایی که بالای کرتابت نشان دادم دوختم. اینها ماشینا کتی دوختم. بعد انا خرید تا بانداک تیار کردم. دو بانداکی که تیار کردم. انا که چیکار میکنیم؟ اینا موبایلش میاریم. موبایلش میالکتی خط میکشیم. اینا موبایلش. انا اهم موبایل یک تا اینجا ده، یک تا اینجا ده. شکاف میکنیم. میگیریم سوزانک طرف سر میگذاریم. اینجا میگیریم. اینجا رو باز قریب کنیم. میگیریم شد.
Bunu помнишь техніка. Нічковика. Так ще возить тузу. Так ще тузу. Держав тузу. Сарі постійно до катор. Чинчак.